ҳамон салом алейкум бардори хушомадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Чӣ хеле ки бисёриҳои шумо видеои страшилкаро дӯст медорем, бардори рӯзи ман дар бораи як диктатори нақл мекунам ки кинои ужасие ки шумо тамошо мекунед дар пешаш ҳеҷ чие. Иди Амин, диктатор, одамхӯр. 10 факт дар бораи ин шахс. ва бардорот чун ҳар вақта барои шахсое ки варзиша хуб мефаҳманд ва бисёри вақти худшона дар тамошои варзиш мегзаронанд. Бардоро ба ссилкаи дар комментария закрепишда метавонем бигзарен регистратсия кунед дар сайт ва дар любой ҷанговару бозингар агар ки шумо худи бозишонро угадат карда бутавонед метавонед сум кор кунед. Ба ссилка бигзарен регистратсия кунед ва фаромӯш накунед дар вақти полни регистратсия кардан промокоди канала истифода барен ки промокод ба шумо имконият мета то 6500 рубла бонус ба даст биёрен. В зависимости аз суми мондагитон баъзе одамон мепурсанд ки чӣ хел яъне ки агар 1000 рубл дар баланс парти барои бозӣ кардан 1000 рубл бонус мегирӣ. Ҳамин хел то 6500 рубла. И дар вақти полни регистратсия мешава бародаро фаромӯш накунед. бисёриҳо вақте ки дорандаи власт мешаванд яъне ки сарварӣ мекунанд ягон кишварда бераҳм, ноҳақ ва золим мешаванд. таърих дар бораи бисёри хел шахсҳо медонад. Неки историяе ки имрӯз дар бораш гап мезанем и диктатори кишвари Африқо, Уганда. И аз бисёр диктаторое ки таърих мешиносашон фарқиятш дар чие? И одамхӯр буд, хича ҳар гуна унвон медод, ба мисли унвони олим, кароли Шотландия ва ҳамчунин ҷанг эълон кардагиай бо Амрико ва чӣ хеле ки худаш меҳисоба як рӯз баъдаш дар ҷанг ғолиб шудагиай. яъне ки 10 фактҳои аҷоиб дар бораи Иди Амин. Иди Амин тақрибан соли 1925 ба дунё омадагиай. хушбахтона рӯзи аниқи таваллудаш маълум нестай, хубтараш умуман таваллуд намешид. модараш медсестра кор мекард ва параллелна бо ҷодугарӣ сару кор дошт. ҳамун намуд ҷодуе ки дар ӯ вақт дар байни халқи Африқо машҳур буд, файрод кардани дух. вақте ки Иди Амин ба синни 16 мераса, ба ихтиёри худаш дини ислома қабул мекунад ва ҳатто ба мактаби исломӣ дохил мешавад. як чанд сол дар уҷа хонда ҳатто грамматикарам ёд намегирад. Не ки аз дигар талабо ҳами қадар фарқ дошт ки китоби Қуръони Карима наизуст калима ба калима медонист. баъдан мефаҳмад ки хондан и аз ӯ нест ва дар ҳамун синни соли ҷавониш дар армияи Британия дохил мешавад. Уганда дар вақт яке аз колонияҳои Великобритания ба ҳисоб мерафт ва албатта ки дар уҷа болои ҳамада колонӣ мекардан англичано. аввалан да кухня кор мекард ва пасуда мешушт. Не ки зуд ҳаракати аз таҳт дил кор кардани ӯра офитсерро мебинанд ва ӯра ба отряди ҷангӣ мефиристанд. дар уҷа шуҷоӣ, нотарсӣ ва бераҳмонагиша нисбати повстансои угандӣ нишон метаҳад ки дар ӯ вақт бо ӯ меҷангиданд бритониёиҳо. ӯ дар армия як лақаб мегирад Дада ки переводаш хоҳар мешавад. чӣ гуна ӯ ин лақаба гирифт? ӯ беҳад дӯст медошт шӯримӯрӣ кардана бо духтаро ва ҳамхизматошу рафиқош ӯра бисёри вақтҳо дар палатка бо духтаро меқабиданд. ҳар як дофе ки ӯра бо ягон духтар меқабиданд ӯ мегуфт ки и хоҳармай, хоҳархонмай ва оҳиста оҳиста ҳам хеле мешавад ки худашда лақаби хоҳар мемонанд. Иди Амин як деви 2 метраи бузбала ва муддати 10 сол чемпиони Уганда оид ба бокс буд ва ҳамчунин чемпиони кишвар оид ба шиноварӣ буд. анашоти армия бошад, дар армияам званиёш боло рафтан мегирад аз хотири оне ки ӯ хеле ҳам хунсард ва бераҳм буд нисбати душмано. ҳозир бисёриҳо мумкин бигӯянд ки хай хубай бераҳми хунсардонагӣ нисбати душман. неки не бародаро, фаромӯш накунед ки мо ёдама диктатор гуфтем. даҳшат аз ақибае. ва агар дар ин канал шумо даҳшат камтар тамошо карда бошен, бидуроен ба ссилкаи дар описания и тараф озиёмҷа аст аломат мебурояд. канали навда бародар дар уҷа видеои даҳшатнок мешавад. соли 1961 Уганда аз Великобритания озод мешавад, яъне ки давлати мустақил мешавад. Иди Амине ки дар ӯ вақт военни офитсер буд, наздик мешавад бо ҳамувақта премьер-министри Уганда Милтон Аббота. Иди Амина фармондеҳи армия назначат мекунад ва ӯ ҳамроҳии премьер-министр ки гуфтем қатиш дӯстӣ барпо мекунад, кароли ӯ вақтаи Угандара ба Лондон меронанд ки дар уҷа дар натиҷаи бисёр истеъмоли машруботи спиртӣ аз дунё мегзарад. баъди фармондеҳи қувваҳои мусаллаҳи кишвар шудан, Иди Амин доступ меёбад ба буҷети ҳарбии кишвар ва ин буҷета расход мекард дар худаш. либосҳои қимат, мошин ва машруботи спиртӣ мехарид. наканеста аз ҳаёти камбағалонае ки дар пеш буд баромад. президенти нави Уганда Милтон Аббот ки рафиқаш буд
Иди Амин дар корҳои Иди Амин чашм мепӯшид. Аз чӣ хотир ки дастгирии ҳарбии Иди Амин дар вақт ба ӯ лозим буд, яъне ки ё якдигаришда дар кор буданд. Лекин чашм пӯшидани президент ба гишнагии Иди Амин дуру дароз давом намекунад ва тоқати ӯ тоқ мешавад. Ба ҳамин хулосае меояд ки Иди Амина аз фармондеҳи қувваҳои мусаллаҳ озод кунад, не ки Иди Амин аз ӯ да тезтар ва зирактар буд. Аз нақшаҳои президент дарак ёфта нақша мекашад ки худи ӯра нобуд кунад. Як рӯз президент Аббот конференсия ба Сингапур меравад. Аз фурсати набудани президент истифода бурда Иди Амин зердастҳои худша мегира, ҳамроҳи ӯ ба пойтахт меояд. Дар бори президента мегира, раҳҳоро маҳкам мекуна ва контролировать мекуна аэропорти байналмилалии кишвара ва худша ҳамчун президенти муваққатӣ эълон мекуна. Дар ин вақт президент ба кишвар бармегашт ки дар вақти баргаштанаш ба ӯ хабар метаҳанд ки ӯ дигар президент нест. Обратно ба кишвари худаш чӣ хеле ки фаҳмидем президент баргашта наметавонист. Аз ҳамин хотир обратно дар ҳамун самолёташ ба кишвари ҳамсоя Танзания меравад ва дар ҳамунҷа мемонад. Иди Амин дар армия хеле ҳам машҳур ва тавоно буд. Гапи ӯро гӯш мекарданд. Аз чӣ хотир ки одамои атрофиҳои худша, яъне ки зердастое ки ӯро гӯш мекарданд, аз племяҳои худаш гирифтагӣ буд. Вақти болои власт омадан Иди Амин як террори настоящий мекунад нисбати ҳар як одаме ки ба гуфти ӯ барои ӯ ягон хатар меоварданд ё ин ки ба фикри ӯ розӣ набуданд. Ба фикри шумо вақти соли 1 сарвариш чӣ қадар миқдор одам аз дасти ӯ кушта шудагӣ буд? Вариантотон нависен, нависонден. 20 000 одам кам шуда. Иди Амин аз рӯи расму оини гузаштаҳошон рафтор мекард. Аз ҳамин хотир бештари вақт душманои худша мекушт, яъне ки ӯ дига хел ход надоштанд. Просто душмана куштан и дигарай, не ки ӯ дига хел ход мекард. Ӯро пора мекард ва баъзе вақто мехӯрд. Ва сари бридаи яке аз ҳарифоша муддати хеле ҳам дароз дар маразилкаи дар бори президентии худаш нигоҳ медошт. ӯ армияеро аз посбонҳои шахсии худаш месозад ки шумораашон ба 18 000 мерасид. Тасаввур мекунед шумо бардоро армияеро ки дар асл барои халқ нест, дар асл посбони диктаторанд. ӯ приказ имзо мекунад ба солдатҳо ки ӯ ҳақ доштанд бе ҷавобгарӣ любой одама биқапанд дастгир кунанд, муҷозот кунанд барои нарушад кардани тартиботи ҷамъиятӣ. Албатта ки дар инҷа тартиботи ҷамъиятӣ гуфта ки чиро дар назар дорад. Сарбозо аз ин фармон истифода мебурданд, халқи худшонро ғорат карда зану духтароро таҷовуз мекарданд. Одам ҳамин қадар бисёр мемурд ки солдатҳо успед намекарданд барои ҳар як кадоми ӯ чиқри канда бугуронаншон. Аз ҳамин хотир бисёри одамоеро ки ӯ мекуштанд дар дарё мепартофтанд. ҳамин хел маълумоти ҳастаи ки гидроэлектростансияи Уганда бисёри вақт аз кор мемонд ба сабабе ки дар механизмҳои ӯ ҷасади одамои кушташуда ки дар дарё мепартофтанд рис мекард. Ҳар як шахсеро ки ӯ душмани худаш меҳисобид рост дар маркази пойтахт мепаронд ва ҷасадҳои ӯро хӯроки крокодил мекард. ҳамин гуна ӯ ба дигарон нишон медод ки чӣ мешавад бо шахсе ки маро дӯст намедорад. Руситара дӯст бидоранд. Албатта крокодилҳо дар кишвар сер буданд ки чиро дар бораи халқ гуфта намешавад. Сарварӣ кардан фақат куштану золимиро намеганд, бале Иди Амин талант дошт дар золимии ӯ бераҳмона рафтор кардан, не ки давлата нигоҳ карданда талант надошт. Аз ҳамин хотир экономикаи кишвара ба ҳамин дараҷаеро мерасонад ки аз ӯ ҳичи намемонад. Дар кишвар маблағ набуд, анекира аз ягон ҷо ёфтан дар кореку. Иди Амин бо ҳамроҳи зердастони худаш як плани хитри, лекин хеле ҳам даҳшатноки бераҳмона придумад мекунад барои пур кардани буҷаи давлат. Боевикҳо аз спецслужбаи Иди Амин просто халқи оддиеро ки дар вақти муносиб аз пешраҳи ӯ мебуромад меқапиданд, медуздиданд, мекуштанд ва баъдан ба хешовандош хабар медоданд ки биёен ҷасади наздиктона бигирен. Боз шумо фикр мекунед ки чӣ хел ӯ ин гуна рафтор хади буҷаи давлата пур мекарданд. Ҳама мембра чӣ хел буҷаи давлат пур мешавад? Не, хешовандоша мегуфтанд ки пул биёрен ва ҷасади наздиктона барен. Гап дар сарияе ки дар Уганда ҳамин хел астае ки расм оини гузаштагиёшона хуб риоя мекунанд. Аз ҳамин хотир ӯ бояд шахсе ки мурдагиай ҳатман бугуронанша, яъне ки хушрӯ как положено ҷанозаш кунанд бугуронанд ва ӯ маҷбур буданд ки ҷасади наздикошона бихаранд. Тасаввур кунед ки халқе ки худаш гишна мурдестай бо дар дуруни ғам
ба сабаби шунавидани хабари марги наздикаш ӯ бояд пул меёфту ӯ ҷасада мехарид. А банки марказии Уганда боша ограничениша мегирад дар печат кардани пул ва без ограничени пул печат мекунад. Касе ки агар дар бораи экономика маълумоти хубтар надошта боша ба подсказка бидурен дар канали Шарипов Лайф дар бораи пайдоиши пул, дар бораи тог хӯрдани экономика чӣ хел таъсир мерасона ҳаст. Ай видео тамошо кунед. Барои чӣ хотир ма гуфтаистам ира ки ози мумкин бисёриҳо фикр кунанд ки хай зур шида ку ограничени банка гирифтан дига банк чанд кай мефурота пул печат кардан мегира. Не бародаро, вақте ки то чанде пула бисёр печат мекунӣ қирбиш хамидан мегира. Аз ҳамин хотир яке аз валютаҳои ба қуввати ҷаҳонӣ ки қирбиш намеханба и доллара. Ва ягон бор фикр кардем ки чӣ ба аз $100 боло нест. Солҳои дароз меравад, чӣ ба аз $100 боло надорад, $200 нест, $500 нест, чӣ ба Россияда 5000 рубл аст. Фаҳмидем ки чӣ ба қирби рубл аз доллар паст. Гапа камтар дига ҷо бурдем ва мегзарем ба хиди Иди Амин, яъне ки гуфтем ограничение дар печат кардани пул манъ мекунад ва пул београничени истеҳсол карда мешава ки дар натиҷа қирби пул нол мешава қариб. Ва чӣ хеле ки дигар диктаторҳо ҳамин хел приём доранд, ӯ дар ин кор худшона гунаҳгор намекунанд, қувваҳои берунара гунаҳгор мекунанд ки дар пеши чашми ӯ азиятҳо буд, ки дар ӯ вақт дар кишвар зиндагӣ мекарданд. Чӣ хеле ки гуфтем ба наздикӣ аз Великобритания Уганда независим мешидак, дар дохили кишвар зиндагӣ мекарданд бисёри иностранецҳо аз Индияву Покистон ва ӯ дар кишвар бо истеҳсолоту савдо сарокор доштанд. Иди Амин эълон мекунад ки ба ҳама мушкилоту харобаҳои кишвар маҳз ҳамо гунаҳгоранд, покистониҳову ҳиндиҳо, ва худо ба ӯ фармон додагие ки ин шахсҳоро аз кишвар бирона. ҳозир шумо фикр мекунед ки бо ин плани ягон хел давлата уровни экономикаша боло намекунад одаморо сир карданда. ҳоли да конца гӯш кунед. Ӯ ба ин халқ 90 рӯз срок мета ки кишвара тарк кунанд. Не ки як условия буд. Ҳамроҳшон танҳо ҳамун чизеро мебурданд ки дар дастшон меғинҷид. ҳама дороиҳои ӯвора, хона, замин, бизнесҳо, яъне ки чизое ки дар дастшон намеғинҷид, давлат мегирифт. Бизнесҳое ки аз дасти онҳо гирифтан управлят мекарданд офитсерҳои ҳарбӣ, яъне ки зердастҳои хиди Иди Амин, ки баъдан ин бизнесҳо ҳамаш ба убитка мерафт, барои чӣ хотир ки ё бизнесмен набуданд. А хиди Иди Амин боша истиқомат мекард дар хонаи як миллионери бритониёӣ ки дар Уганда аввал бизнес дошт. Баъдан ӯ аз кишвар мегрезад. Иди Амин боша хонаи ӯро соҳибӣ мекунад. Як рӯз Иди Амин ба самолёти шахсии худаш нишаста ба Лондон сафар мекунад ба хотири во хӯрдан бо Елизаветаи дуюм. Дар вақти хӯроки шом Елизаветаи дуюм аз Иди Амин мепурсад ки ба чӣ мақсад омадагиай ба Лондон, ки дар ҷавоб Иди Амин мегӯяд ки дар Уганда ӯ наметавонад пойафзоли сифати хела баланди размери 48 биёва барои худша. баъди вохӯрдан бо Елизаветаи дуюм ӯ суҳбат мекунад бо министрҳои Британия, ки аз ӯ хоҳиш мекунад то ки ӯ ба Уганда яроқ битанд. ба чӣ мақсад? Ба мақсади ҷангидан бо повстанцову кишварҳои ҳамсоя. Албатта ки ин гуна хоҳиши ӯро рад мекунанд, ки дар натиҷа Иди Амин ба ғазаб омада қасам мехӯрад ки аз онҳо қасос мегирад. ва бардора як рекламачаи кӯтоҳ, касе ки дар Россия қарор дорад ва мехоҳад ба ягон ҷое биравад ки як чанд маротиба аз оилики Россия бештару хубтар кор кунад. Марҳамат бародаро, номере ки дар рӯи экран астай танҳо WhatsApp доранд. Илтимос бародаро, дига чиз не, танҳо WhatsApp метонем ба WhatsApp алоқа кунед. Пешниҳоди ҷои кор астай дар Полша, Литва ва Южни Корея. Ба ҳамин номеро алоқа кунед, шуморо барои ҷои кор, барои ҷои хоб ва чӣ намуд виза гирифта рафтан ёрдам мекунанд. ба он нигоҳ накарда ки Уганда аз Британия независим мешидагӣ буд, не ки дар кишвар сафедпӯстҳо, яъне ки бритониёиҳо мондагӣ буданд. Дипломатҳо ва ҳамчунин шахсҳои сафедпӯст дар байни советникҳои хиди Иди Амин буданд. Бисёр вақтҳо дар байни ҳамагон, яъне ки публично ӯро паст мезад Иди Амин ва ба ҳама проблемаҳои кишвар гунаҳгоршон мекард. Бисёри вақт ба маросимҳои давлатӣ ба як курсӣ нишаста мерафт ки ин курсиро мебурданд сафедпӯстҳо. Ва буд ҳамин хел ҳолатҳое ки ӯ дар курсӣ нишаста сафедпӯстҳо ӯро ба пойтахт мегардонданд. Соли 1970 дар Великобритания як мушкилии хурди экономически мешавад ки дар натиҷа Иди Амин ҳамчун масқара як самолёти пур аз мевагӣ ба Лондон мефиристад, ҳамчун кӯмак ба бритониёиҳо аз Уганда. вақте ки нав сари власт омаданаш, Иди Амин ҳаракат мекунад ки бо кишварҳои Запад муомилашона хуб кунад, не ки властҳои кишвар ӯро як
ваҳшӣ меҳисобиданд, ки гапҳош ҳеҷ маъне надорад. танҳо ба як суханҳои ҳавоиш журналист хабарнигорро ҳайрон мекунад тамом. Не ки во намедонистанд, ки дар бисёр ҳолат суханҳои ӯ асос доранд ва гапҳое ки ӯ мегӯяд, таҳдидҳое ки ӯ мекунад, метавонад ки дар асл амалӣ кунад. ҳамавақт Иди Амин муҷоҳидои фаластиниро дастгирӣ мекард ва Гитлерро таъриф мекард. ҳатто ҳайкалҳои Гитлерро мехост, ки дар кишвараш бимонад. баъди чӣ отношенияи кишварҳои Запад конкретно портид мешавад бо Уганда. албатта ки дар натиҷа ягон хел кӯмак аз ин кишварҳо интизор будан дар кор набуд Иди Аминда. баъди чӣ курчоки хича мепартояд ба Советский Союз, Ливия ва Арабистони Саудӣ. ӯ ба властҳои Советский Союз мегӯяд, ки мубориза мебарад зидди капитализм дар Африка, ки дар натиҷа СССР ба ӯ бовар карда яроқ, техникаи ҳарбӣ, самолёт ва бисёр вақтҳо кӯмакҳои молиявӣ мерасонид. Ман Советский Союз монеа шид, ки то ки ӯ памидникҳои Гитлера дар кишвараш намонад. ва ҳамчунин Иди Амин рафиқ мешавад бо Муаммар Каддафи. отношенияи дипломатӣ байни Амрико ва Великобритания тамоман қатъ мешавад. посолҳои ин кишварҳо шабона аз Уганда мегрезанд, то ки ҷони худшона наҷот битиҳанд аз Иди Амин. ба он нигоҳ накарда, ки Иди Амин мусулмон худша меҳисобид, ҳам машруботи спиртӣ менӯшид, ҳам сигор мекашид. 4 зан ва бешумор любовница, яъне ки занҳое ки ҳамсарошон нест ва бо ӯ алоқа дошт. агар ки ягон зани шавҳардор дар кӯча ба ӯ маъқул мешид, ӯ ба спецслужбаш фармон медод, ки шавҳари ӯро бикушанд, ки дар натиҷа бе касе ки ӯро нигоҳубин мекард мемонд, маҷбур мешид, ки яке аз занҳои Иди Амин шавад. зиёда аз 50 кӯдак дошт аз ҳар гуна занҳо. ҳамчунин ӯ дӯст медошт навохтан дар асбобҳои мусиқӣ, аниқтараш аккордеона ва бештари вақтҳо барои худаш праздник ташкил мекард. одаморо дар як ҷо маҳкам карда маҷбур мекард, ки гӯш кунанд чӣ хел ӯ аккордеон менавозад ва дар байни давра дар болои як тиёқ сари бридаи душманоша мемонд, ҳамчун як символи тавоноии ӯ ва тарс барои дигаро. тез бо ҳамсарош ҷидо мешид, ки дар натиҷа зани ҷидошудагӣ дар садамаи нақлиётӣ ё ин ки ягон намуд кори дигар мемурданд. албатта панҷияд не ки ёро худаш устроид мекард. ва дар ҷои ин занҳои мурда дигар занҳо меомаданд аз гареми шахсии ӯ. ба кадом сабабҳои номаълум ӯ дӯст медошт расму оин ва халқи Шотландияро. мумкин е ба сабаби он бошад, ки дар армия ӯ бисёр рафиқҳои шотландӣ дошт, ки ӯро дӯст медошт ва ҳурматшон мекард. кор ба ҳамин дараҷае меравад, ки ӯ худша короли Шотландия эълон мекунад ва ба правителствои Шотландия нома мефириста, то ки якҷоя шавем ва Шотландияро озод кунем аз зулми Великобритания. албатта шотландцо пешниҳоди ӯро рад мекунанд. ва ногуфта намона бародаро, як филми хеле ҳам хуби амрикоӣ аст дар бораи Иди Амин бо номи «Последний король Шотландия», охирон подшоҳи Шотландия. филм дар бораи дӯстии Иди Амин бо як врачи ҷавони Шотландия, ки ин врач ба Уганда ба хотири ёрдам додани халқи камбағал меояд, ки дар натиҷа духтури шахсии диктатор мешавад. Иди Амин хеле ҳам ишқи сахт дошт нисбати ҳар гуна унвону званӣ ва худша ҳар гуна унвон медод. ӯ худашда унвони покорители империяи бритониёӣ метавад, яъне ки мувофиқи унвон гӯё ки ӯ бритониёиҳоро дар дохили кишвари худаш мағлуб кардагӣ бошад. ва ҳамчунин университетҳои Уганда ӯро степени доктори наук метаҳанд дар ҳар гуна соҳаи олимӣ, ки дар асл ӯ мактаби миёнаро то синфи чорумиша хондагӣ буд. какой тебе доктор наук. ӯ ҳамин қадар миқдори бисёри ордена наградо дошта, ки дар костюмаш ҷо намешидан ва ӯ маҷбур мешавад, ки костюмша дароз кунад, то ки ӯно биғинҷанд. дар костюми ӯ ҳамчунин медали иштирокчии ҷанги дуюми ҷаҳон буд, ки ӯ аз коллексионерҳо харидагӣ буд. ғайриоддигӣ шуд, ки дар байни медалҳои ӯ буд медали советский, американский ва немецкий, яъне ки якум тараф ҷангидагӣ. ва ҳамчунин ӯ як чанд ордени давлатӣ худаш месозад, ки баъдан худша наградид кунад. ва ҳамчунин ӯ худша худои ҳама ҳайвонот дар рӯи замин ва моҳиёи зерибаҳрӣ эълон мекунад. ӯ баромад мекунад дар бораи кӯчонидани штаб-квартираи ООН ба Уганда. ира ҳамин хеле мефаҳмонад, ки Уганда
дили планетаи ва маҳз якмин бор пайдоиши одамо дар ҷаҳон дар Уганда рух додагиай. Албатта Уганда бо Амрико меҷангид, Уганда ғолиб намебаромад. Не ки ба нигоҳ накарда ба Амрико ҷанг эълон мекунад. Ба чӣ хотир? Ба хотире ки рӯзи дигар дар рӯзномаву маҷаллаҳо дар бораи ғолиб шиданаш дар ин ҷанг эълон кунад. Яъне ки имрӯз ҷанг эълон мекунад, вале ҷанг рух надода, рӯз дигар ғолибиятша эълон мекунад ва рӯзномаҳо печат мекунанд. Хай ҳамаш дар ихтиёри хичаку. Шизанутиги айда дигар зиёд намешавад. 27 июни соли 1976 як гурӯҳ муҷоҳидои фаластинӣ теракт мекунанд. Ӯ ҳавопаймои мусофиркаша медизданд ки аз Израил ба Париж парвоз мекард. Муҷоҳидо самолёта дастгирӣ мекунанд ва маҷбур мекунанд ки ба Уганда парвоз кунанд. Албатта ки хеле ҳам масофаи дурае. Самолёт дар аэропорти байналмилалии Уганда Энтебе мешинад. Дар борти самолёт 200 мусофир буд. Мусофироеро ки израилский паспорт надоштанд иҷозат метаҳанд ки аз кишвар бароянд ва ҳама шаҳрвандои Израил, шахсое ки израилский паспорт доштанд, асир мегиранд ва ҳамчунин экипажи самолёта иҷозат метаҳанд ки аз кишвар бароянд, не ки ӯво ба хулосае меянд ки ҳамроҳи мусофирои худшон беистанд. $5 миллион выкуп талаб карданд ва ҳамчунин озод кардани ҷинояткорои фаластиниро ки дар турмаҳои Израил, Франсия ва Швейтсария қарор доштанд ва албатта ки ҳамаи таҳти назорати Иди Амин мегзашт. Тамоми ин вақт ҳамаи заложникора дар дохили аэропорт нигоҳ медоштанд ки як зани 70 солара ҳолаташ бад мешавад ва ӯро ба беморхона мебаранд. Анами лаҳзара бародаро ба ёд бигирен, ин муҳимае. Переговор бо террористҳо зиёда аз як ҳафта давом мекунад, яъне ки ӯ таслим шидан намехостанд, ки дар натиҷа спецслужбаи Израил, Сахал ва Масад нақшаи озод кардани заложникора бо усули зӯроварӣ мекашанд. Аз ҳад беҳтарин ҷанговари изроилиҳо махсус отряд сохта мешавад. Ӯро ба воситаи самолёт аз Израил ба Уганда бояд рой мекарданд ки масофа, чӣ хеле гуфтем, хеле ҳам дарозае. Дигар кишварҳои Африко намехостанд ки аднашини худшона бо Уганда портит кунанд. Аз ҳамин хотир самолёти Израила иҷозат намедоданд ки ба болои ӯ парвоз кунад ва дар заправкаи ӯ заправка кунад. Дар натиҷа Израил метавонад ки танҳо бо правителствои Кени маслиҳат кунад. Бисёр раҳои худшона самолёти Изроил дар баландии на зиёда аз 30 метр парвоз мекунанд, то ки радарои дигар кишварҳои Африко ӯро қабида натавонанд. Дар ин ҷая хеле чизи интереси дигааш мешавад ки баъдан чӣ хеле маълум мешавад, аэропорте ки дар Уганда қарор дошт ва дар уҷа заложникора нигоҳ медоштанд, як фирмаи изроилӣ сохтагиае ки ба ӯ имконият метаҳад ки тамоми чертёжҳои ин аэропорта буомӯзанд ва нақша тайёр кунанд барои халос кардани заложникҳо. Мувофиқи нақшаи аэропорте ки дар дасти изроилиҳо буд, ӯ метавонанд ки макети бетонии худи аэропорта бисозанд, то ки дар уҷа репетитсия кунанд халос кардани заложникора. Ними шаб ҷанговарои Изроил ба самолёт вориди Уганда мешаванд ва ҳамроҳи худшон Мерседес лимузини сиёҳ меёранд ки ҳамин намуд Иди Амин дошт ва як чанд внедорожники дигар. Иди Амин дар ин вақт дар кишвар набуд, ба ким кадом кишвари ҳамсоя ба кадом саммити рафтагӣ буд. Ман ин моментша беҳуда қайд накардам ки ҳамин намуд Мерседес лимузине ки ҷанговаро оварданд Иди Амин дошт, яъне ки баъдан ҷанговарои изроилӣ ба Мерседеси сиёҳи лимузин нишаста ба аэропорт мераванд. Ҳамун намуд мошине ки Иди Амин дошт. Нақша чунин буд, ӯ фикр карданд ки зердастои Иди Амин Мерседес лимузини сиёҳа хиёли кортежи Иди Амин мекунанд ва ӯро мегузоранд то ки вориди аэропорт шаванд. Угадат кунед ки нақшаи ӯ шуд ё ин ки не. Бинависед дар комментария. Бале, нақшаи ӯ амалӣ шуд. Ӯ меоянд наздики аэропорт ва ногаҳон вориди аэропорт мешаванд. Ҳамаи террористҳо ҳамроҳи як чанд солдати Угандия мезананд ва заложникора халос мекунанд, не ки як чанд заложник мемра. баъди озод кардани заложникҳо ба Уганда мераса як чанд самолёти ҳарбии Израил барои задани дигар самолётҳои ҳарбии Уганда, то ки байъатсора бо ҳамроҳи заложникҳо дайров накунанд. Заложникҳоро ба самолёт бор карда аз территорияи Уганда мебароянд. боқимондаи байъатсои Израил ам ба самолётҳои худшон гашта савор шуда территорияи Угандаро тарк мекунанд. Дар байни ӯ танҳо як ҷанговар меморад, командири отряд Йонатан Нетаньяху, ки бародари калонии министри Израил буд, Беньямин Нетаньяху.
این اپراتسия ба зарари Иди Амин шид ба хотири оне ки аз ҷанговарои Иди Аминда дида ҷанговарои Изроил хуб тайёридидагӣ буданд. Чӣ хеле ки гуфтам зани 70 солае буд дар байни заложникҳо ки ӯро ба беморхона бурданд. Гуфтам ба ёд бигирен муҳимай. Иди Амин ба кишвар бармегарда ҳолата дида хеле ҳам ғазабӣ мешавад ва ба балниса рафта фармон метаҳад ки ҳамун зани 70 солаи бемора бикшанд ва ҳамчунин фармон метаҳад ки ба қатл бирасонанд ҳама шаҳрвандои Кенира ки дар Уганда зиндагӣ мекарданд. Ҳамчун қассос ба хотире ки правителствои Кени ба Израил ёрдам дод дар ин оператсия. Ман намедонам барои чӣ хотир ин рафтори диктатора дида одамои бегона дар ӯ кишвар зиндагӣ мекарданд. Вообще бояд ӯ кишвара халқи худаш мегирехт ба дарға мекардан мерафтанд. чӣ қадар муддати дароз Иди Амин сарварӣ мекард, ҳамун қадар зиёдтар бештар халқ ӯро бад медид. Ҳатто офитсерои ҳарбӣ нақшаи ӯро нобуд карда намекашиданд. Аввали шикасти Иди Амин оғози ҷанг бо кишвари ҳамсоя Танзания мешавад. Ба маҳз дар ҳамин кишвар буд президенти ба даргазшидаи пешинаи Уганда Милтон Аббот ки ӯра чӣ хеле ки ёд дорен худи Иди Амин сир кардагӣ буд, ба он нигоҳ накарда ки ӯ рафиқ буданд. Уганда ба Танзания ҳуҷум мекунад ки хатогии хеле ҳам калон буд. Советский Союз ҳар ди тарафа дастгирӣ мекард, не ки ба хотире ки Уганда ба дигар кишваре ки Советский Союз дастгириш мекунад хашму ғазабу бадрафторӣ нишон медод. Советский Союз аз дастгирӣ кардани Уганда даст мекашад. Армияи Уганда ба Танзания дохил мешавад ки дар оҷа шикаст мехӯрад. Баъди чӣ армияи Танзания ба Уганда ворид мешавад ва ба тарафи пойтахт равона мешавад ки дар натиҷа Иди Амин ба вертолёти ҳарбӣ аз кишвар мегреза ба Ливия ба пеши рафиқи худаш Муаммар Каддафи. Якчанд муддат дар оҷа мемона. Чӣ хеле ки маълум аст, одами ганда дар ягон ҷо ҷо намегирад. Бо Муаммар Каддафи ҷангшон мешавад, баъди чӣ ба Арабистони Саудӣ меравад ки дар оҷа хеле ҳам зиндагии хуб мекард ба пособие ки государство ӯро медод. ин соли 1979 буд, яъне ки камтар аз 10 сол Иди Амин сарварӣ кардагиай. Не ки дар ин муддат успеҳ кард ки хеле ҳам корҳои даҳшатнокеро бикунад ки дигар одамон дар 1000 сол наметавонанд карда. Дар вақти зиндагӣ карданаш дар Арабистони Саудӣ як чанд бор гуфтагӣ буд ки мақсади ба Уганда баргаштан дора. Умед дошт ки халқи Уганда ба ӯ эҳтиёҷ доранд. Одаме ки табиаташ бадай, рафторе ки ӯ мекунад рафтори бад намеҳисоба. Мутаассифона ҳамин хеле аст, барое ки табиати ӯ бадай, ӯ коре ки бад мекунад барои дигару бадай. ӯ мега дурустае ин кор, бояд ҳам хел боша. Не ки хушбахтона дастгирии ҳарбӣ ба ӯ расонида намешавад барои власта абрадна ба даст овардан. Иди Амин бо вазъи саломатӣ соли 2013 дар Арабистони Саудӣ мемра. Ҳамин хел ба поён мераса ҳаёти яке аз диктаторои золимтарин дар таърихи одамизод. бародаро фикри ҳақиқатона нисбати видеои тамошо кардагитон дар комментария бинависен. Каналҳои дигари моро тамошо карданша фаромӯш накунен. ҳозир бошад дар болои видео як кулулачаак меброяд SM Шарипови нава, яъне ки канали нава дар оҷа видеои страшилка мешавад. Бидуроен подписатсия кунед, видеои нава интизор бошен. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.